мекунад. Салом ба ҳамаи шумо. Ҳама каса хуб ҳастен, созен, саломатиётон хуб аст. Чиёл дорем? Ҳама каса хуб бошен, тинҷ бошен, кӯя бидурен, чахчах кунем. Чӣ гап мешавад бо дар суҳбатмон? Хай, ҳаминҷа бошен, бисёр хуб аст да. Дӯстони азиз, як чахчах кунем. Шумо қадди ку гап занед, чӣ гап ай? Бародаро, хай дар ҳақиқат мо ҳамаи проектро сар кардем ва хостем ки ба ҳама ҳамаи чанд қайкитонем ба ин мардум ҳамун хай кӯмак кунем, ёрдам кунем, хай дастгиримон бирастаям айда дастгирӣ кунем. Лекин бисёриҳо хай дар ҳақиқат бовар накардан ҳамин проекти моро. Мо чӣ кор кардем? Кӯшиш кардем ки ба мардум пешкаш кунем ҳамин барномаро, ки дар ҳақиқат бовар кунанд. Ҳамин бародаро ки бовар накунанд, мақсад кор пеш намеравад. Худтон медонед ку 90%-иш мақсад одамое ки мо давай мекунанд подписчикане, баъд бисёриш подписчик нестае. Барое ки дигаро вай кардагианд, номероро додагианд. Ҳатто баъзе одам аз ютуб хабар надорад, лекин номерои мо дар занг мезананд. Мо вай мекунем, шумо кӯшиш мекунем ки ҳамин бародарро бо хабардор кунем да. Ай ҳамин. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо ҳамин рӯз эфир кардем, эфир мекунем ки шумо бибинед, бохабар шавед, хабардор ки шиден, боваритонам меояд. Иншоалло бародаро, мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки дар шаҳри Екатеринбург камеам боша, дастмон ба ягон кас бирасад. Не ки то чени зӯрастмон. Хай, имрӯз эфир кардем ки бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. Навай кор омадем. Хуб мешавад ки бародаро касе ки диромад лайка фаромӯш накунад. Ҳамин лайк обязательное. Барое ки лайк чӣ қадр ки бисёр шавад, ҳамон қадр эфири мо дар дигаро паҳн мешавад. Чӣ қадр ки паҳн шид, одам бисёр мешавад, одам ҳама бохабар мешавад. Ва алайкум вассалом, шукронаи худо хуб ҳастам. Худтон хубен? Раҳмат. Продажа красивая даст. Ключ. Хай, хеле хуб аста. Марҳамат, саволотон боша, ягон пешниҳодотон боша, ягон гапотон боша, марҳамат гап занед. Мо ҳаминҷаем, ба ҳамин хотири шумо эфир кардем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Беҳтарин. Рӯзи корӣ беҳтарин. Ҳамин рӯз қасобои Екатеринбург эфир кард, қариб 100 лайк нагирифт. Оз мекунтон чанд лайк дорад. Агар ман имрӯз чени ҳамун лайк нагирам, эфира намекушам. 10,000 чӣ шид? Оз аввал ман эфир табина мекунам, эфири ту чӣ шид? Эфириш 115 лайк гирифтага. Ҳамин 115 лайк нашавад, эфира намекушам. Касе эфир намояд, дигар гап намезанам. Саломат бошед дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден. Ҳоҷи ягон духтари урус наромадай. Духтари урус биромадагия дар Москва. Оли қатиш чахчах дорем, агар розӣ шавад, бачаҳои тоҷик ягон каса пешниҳод мекунем, худо хоҳад. Духтарои тоҷик ҳастанд. Бисёр мешавад, бисёр мисол одамо барои мо пешниҳод мекунанд, ва алайкум ассалом. Пешниҳод мекунанд, мақсад менависанд. Бо баъзе падарҳо ҳастанд ки барои онҳо духтаракҳои 18 сола, 17 сола, 18-19 сола дар корай ва ё пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Ҳатто занг задагӣ ҳастанд. Алайкум вассалом. Касе ки нав дуромад, лайка биҷиқен ки бо дигарҳоам бидуроянд, бохабар шаванд. Дига ҳама каса хуб ҳастен, саломатиётон хуб аст. Ку гап занед.
лайка чӯта наҷихидестен мардум нестай. Мардум дар ҷои хов рафтай. Ҳастай. Хуб биҷихин лайка. Бародарони азиз, поделиться кунед. мо вақти худмонро дариқ намедорем, ина мебием, баъди кор 1 минут 2 минут вақт меёбем, шумо қади гап мезанем. Шумо бошад я лайка намеҷихед. Қасобое ки Теребург 115 лайк гирифта. Ана бародарҷон худат зангири ё ки закскан? хай ҳама хел. Ку гап занен, чӣ гап шидай? Кияй чияй? Дагуҷоай? Зангир бо кияй зангир? Зангиро чанд касан зангиро? Ку ҷамъ шаен? Не, чӯта камен ака нашиден ҷура. Ҳамин хел боша проекта бас мекунем ака. И просмотрҳоам дар замин задагия сармонро беҳуда гаранг мекунем мегардем. Хай худоана шумо рӯзӣ боша бародаро. Ин охирон эфирай. Охирон наворе ки дар бораи зану мард кардем. Ана дастгириётон хеле суст аст. Дар як группа қариб 80-90 зангирай. Якташ намедроян, лайк намемонад, комментария намемонад. Ва алейкум ассалом. Ана ба ҳамин хотир ана агар мардум ки надроянд ҳамин 100 ки лайк нашавад, значит проекти мо аз байн рафт. Мардуми тоҷик намонем медроем. Ва алейкум ассалом. Медроем қатъиян бародаро дар ҳамин канале ки группае ки мардуми Екатеринбурга кушодагием, ина ҳамақа менависанд, ина ҳамашон активнянд. Ҷои кор пор ҳамаи чи аст. Қатъиян мо мешинем чахчахка. Аи зана шутӣ ягон лайки зиёдӣ намондестанд чӯта. Поделиться кунед дар историятон. Ман қасами ним соата намехӯрам. Ҳамин ним соат агар 100 лайк шава, мо проекта давом медиҳем. Агар нашава, тамом проекта аз байн мегирем. Барое ки проект беҳад вайш бисёри бадай. Ташвишаш хеле бисёрай. Дар ҳақиқат ташвишаш бисёрай. Фоидааш ҳичи нест. Хай фоидааш ҳамун просмотрҳо ки навра мардуми дигар бохабар нашаванд. Москва тамоман хабардор нестай. Бисёршай канали 24 дидан, ина дуромадаям дар канали мо мисол подписатсия кардагиам, пурсидестанд. Видеоро тамошо намекунанд, мегӯянд ки ака мегӯяд ака ман зангирам. Аввал бидроем видеоро ба пуррагӣ тамошо кунем. Бубинен. Бифаҳмед дар проект чӣ гапай. Баъд метавонед занг занен ё ки нависен: салом, аз номи Хуршеди Ваҳдатӣ чӣ ҳол? Шукронаи худо бародарҷон, созам тенҷам. Немҷа ёнбош штам. Гуфтем ку чӣ гапай дар ҳамин мардуми мо тамоман на дастгирӣ, на ҳичи. Алейкум ассалом. Алло чӣ мерам аммо гарди Екатеринбург аиқа сиёмка мекунем, аммо урусҳо ҳамаш лайк мемонанд. И тоҷикҳои мо лайка ба пул намемонанд даже. Хай худо нигаҳбонтон боша. 20 минути дигар вақт дорем. 18-19 лайк шид. Ана ҳама тенҷай, шукронаи худо. Ҳама тенҷай. Духтарако пайдо шудагиянд ки шавҳар кунанд. Ана бачаако пайдо шудагиянд ки зан гиранд. Фақат ки ҳамин канали мо чӯта дастгирӣ сустай. Фақат ҳамун воима мекунанд, медуранд ҳамин бачаҳо ака мо зангирем, чанд сола хита тамошо мекунем. Надидестем на лайкошона, на поделиться. Гап нест. Ман медонам бародаро бисёрот хай саломат бош.
киё худ духтаро машаром. Ана бисёртон медонам хай постоянно лайк мемонед. Вай мекунед не ки аз ҳисоби просмотру мақсад намеарза и ташвише ки мо мекашем барои проекти зан ва мард намеарза ки мақсад ба 500-600 просмотр боша. Як видеоро поделиться намекунанд, як мисол лайк намемонанд. Ҳеҷ гап надораву не ки бо хай монанд ба хотире ки ҳамин мардум бохабар шаванд. Вақте ки ба 100 нафари мову шумо и проект пеш намерава, ба 100 нафари мо. Агар мо 100 нафар бошем, мисол 100 аст 80 нафари мо, 80 мисол домодай, 7-8 мисол арӯсай. Ба ин қадр пеш намерава кор. Камошта бояд 300-400 домод боша, 500-600 гуфти гапо домод боша ки арӯсакҳоам бисёр пайдо шаванд. Ҳамин рӯз мо ҳамун навора кардем. Хай фуромӯш кардем ҳамин мардум ва алайкум ассалом. Ана хабар кунем ки то, что шумо бояд наворҳоро поделиться кунед ки дигарҳо бохабар шаванд. Ана номерҳои ягон номери духтари бите арӯс духтар. Илҳом вай ҳамун духтаро фикр мекунам ки хита бибинанд, ба фикрам дигар проектам мегрезанд мераванд. Бародарони азиз, фаромӯш накунед ки мо наметавонем номерҳои духтаро шуморо диҳем. Барои ҳамин дар WhatsApp мо нависем. Дар WhatsApp нависем, мо дар гурӯҳи занакҳое ки ҳамин дар Россияанд, занҳои дар Россия, мо як чӣ дига дорем, группаи WhatsApp-и занакҳо дорем. Ҳамидед? Ана ҳамунҷа вай мекунем тон. Пешниҳод мекунем. Ҳамидед? Пешниҳод мекунем ҳамаи шуморо. Ин ҳоз нишонтон метавонам. Дӯстони азиз, надидед? Занҳои Россия, ин бародарое ки ҳастанд. Ҳамин бародаро ҳамаша мо пешниҳод кардагем. Ана хуб нашид ки ман дар эфир шуморо нишон додам. Хай ҳисоби чӣ? Ҳеҷ гап надорад. Шерони нар ба фикрам ки ягонташон метарсидагистанд. Зангиранд. Кадом ине ки зани дуюмгир боша, зандор, оиладор боша, агар капаш сӯхт. Ана алайкум ассалом. Биё ҳама каса ҳамин ҳоҷиро ҳамавақт дастгирӣ кунем. Саломат бош бародарҷон. Салом алейкум ва алайкум ассалом. Салом алейкум ассалом. Ассалому алейкум ва алейкум ассалом. 12 минут гузашт, 33 лайка. Ана проекти зан ва мард хай рехтагия охи инамиҷа акамай рехтагия суханошон, гапошон, суратошон ҳамаш амонатай. Мо наметонем шумода нишон диҳем. Даже гапошонам наметонем бимонем. Дӯстони азиз, проекти зан ва мард. Ассалом аз Киргизистон, Бишкек, братишка. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ҳоҷи ба ман зан биё, савоб мегирӣ. Айниддин, ва алейкум ассалом. Бародарҷон, ба ҳамаи шуморо худованд агар мара гуфти гапо дастма дароз кунам, яктаи шумо ҳисоби ҳамин проекти ман зан бигирем, иншоалло ки хеле савоби калон аст. Не ки лайка фуромӯш кунед. Лайка 36 лайк шид, 44 одам шид. Агарам 44 одам лайка биҷиқа, ҳамаш тоғри мешавад. Ҳама каса лайка бизанем ба шата. Дӯстони азиз, ҳама каса хуб ҳастем. Ин проекти мо на танҳо дар шаҳри Екатеринбург, балки дар тамоми шаҳрҳо ҳастад. Ҳозирашта духтаракҳо бисёртар аз шаҳри Екатеринбург мебироянд. Мо эълон кардем, ҳатто дар канали Мир 24, алейкум ассалом, Мир 24 додем. Брат таҷик, я хочу жена. Гап ёк бародар. Брат таҷик. Гап нест братҷон Айниддин. Бародарони азиз, нав блогер шидем. Муборак шавад. Бародарони азиз, аз тамоми гӯшаву канорда мо уже паҳн кардагем ки мардум бохабар шаванд. Ман дар шаҳри Тула зан дар кора. Саломат бош. Ассалому алейкум. То умедворам ҳама хуб ҳастед. Инҷо чӣ гап? Ростӣ нафаҳмидам. Бахшиш фаҳмонед. Сабр, окей. Ана беҳтарин савол додӣ ки дар инҷо чӣ гапай нафаҳмидем. Аз ҳисоби ҳамун картинка маълум аст ки мисол дар бораи зан ва мард проекти навай дар шаҳри Екатеринбург ки мо
дар канали 24 додем, ки мардум бохабар шавад. Нафароне ки аз ҳисоби безанӣ ба ҳар коро машғуланд, ба чӣ коро машғуланд, ё ки фикри ақидааш масалан асабаш хароб мешавад, мо ҳамон одаморо хостем, ки оиладор кунем. Дар ин ҷо бо бисёртар одамое пайдо шуданд, ки аз ҳисоби карантин, мақсад зану кӯдакаш дар Тоҷикистон мондагианд, дар инҷа мехоҳанд, ки боз зани дуюм бигиранд. Ана бо ҳастанд бародароне, ки мақсад тамоман зан гирифтагӣ нестанд. Раҳмат бародар. Ана тамоман зан гирифтагӣ нестанд, мехоҳанд, ки дар инҷа оиладор шаванд. Аз ҳисоби мақсад Тоҷикистон рафта наметавонанд. Ситуатсия бисёр аст. Салом, ҳоҷӣ Ами Екатеринбург. Як бачаи тоҷикай паспорти Россия дорад. Мехоҳад амиҷа зани тоҷик бигирад. ТЖК бараш. Ягон духтар рафиқ бошад, мегӯяд. Майли, гап нест. Иншолло насиб. Духтарако бисёранд. Духтарако бисёранд. Фақат ки ана аз ҳисоби бовар накардани ҳамин чия проекти мо аз ҳисоби бовар накардани проекти мо ҳамин одамо муроҷиат намекунанд аз ҳисоби духтардоро. Фақат писардоро, бачадоро, мисол мардако муроҷиат мекунанд. Мо дар канали ҳамин Мир 24 додем, ки ҳамин духтарои моам бовар кунанд, ки дар ҳақиқат ҳамхелӣ кор ҳаст. Москва да ҳастад духтар. Москва ҳамаш ҳамин духтаро дар Москваанд. Дар Москва, Екатеринбург, ана бисёр ҷоҳоданд. ҳоҷӣ як ҷой кабуд карда нафаҳмидам бародарҷон. Кухни таҷик. ҳоҷӣ як чой кабуд. Не, инаҷа чой дорум, шукронаи Худо. Алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Шербачаҳо шанс аз даст надиҳед. Время карантин истифода баред. Тез хушбахт шавед. Худованд ҳаматонро хушбахт кунад. Намебинӣ шум ку. Лайк абиҷӣ кунед, аю пара баъд метавонад. Дӯстони азиз, занакора, духтароро мо наметавонем гуфтестам ку болои экран бароварда ё ки дар борашон ба пуррагӣ бигем. Мо ҳам мегӯем, ки ҳастанд. Шумо дар WhatsApp ки навистед, WhatsApp-да ки навистед, мо кӯшиш мекунем, ки шуморо мақсад пешкаши онҳо кунем. Группаи занҳои дар Россия ҳастад. Ҳаминҷа духтарако мо ҳамон группада мепартоем. Ози камтар пештар нишон додам. Ҳамонҷа мепартоем, мардум вибират мекунанд. Кадом духтаре ки кадоми шумо маъқул шед, мегӯяд, ки ҳамон одам мақсад мада маъқулай. Хай чӣ хел кунем, ҳоҷӣ ҳаста ягон духтар биёрам ҳаминҷа бача нишонаш тем ака. Дар WhatsApp навис, аввал ҳамин бачаро мо бибинем, ки бача чӣ хелай, духтаро қабулш мекунанд ё намекунандаш. Дар ин проекти мо духтаро бачаро интихоб мекунанд. Номерои ягон каса ягон ҷода намепартоем. Ана ман 20 солаи духтар ҳастам мада. Ами ключ чӣ маъне дорад? Намедонам. Ҳамон одамое ки ключ мегӯянд ҳамонро дӯстем. Ҳамон девочка с характера бугу медонад. Касе ки ключ дорад ҳамонро пурсем бародар. Ана бародарҷон, қариб 10-12 минути дига мондай. 12 минут. Пас агар мисол лайк 100 нашавад, мо наметавонем эфирро давом бидем. Ба ҳамин хотир бехафагӣ бошед. Бародаро лайк камонед, наворо поделиться кунед. мо то течени 30 минут бояд 100 лайк бигирем. Агар 100 лайк нагирифтем, навора мо қатъ мекунем. Ана бародарони азиз, фақат кор дар WhatsApp ҳал мешавад. Дар инҷа намешавад. Дар WhatsApp мешавад, дар инҷа намешавад. Кор фақат дар WhatsApp мешавад. Касе ключ дорад, метавонад силкаи каналша дар эфир партоя, дигаро подписатсия кунад. Бародарони азиз, як бори дига мефаҳмонам ҳамаи шуморо, ки проекти мо проекти зан ва мард аст. Метавонем, ки нафароне ки аз оилашон ҷудо шудагианд ё оилашон гузаштагианд ё ки мақсад мехоҳад, ки аз сар оиладор шавад. Метавонем, ки дар номерҳои мо WhatsApp ҳастад. Номерҳои моро дигар наворҳоро тамошо кунед, номерҳои мо ҳастад. WhatsApp-и мода менависен, суратотонро мепартоен, дар бораи худтон менависен, суратонро мепартоен. Мегӯем, ки ака мақсад ман зангирам, соли таваллудам ҳамин хел 34 солаем, 40 солаем, 15 солаем, 20 солаем, зангирам. По-русски Аброр, извини, пожалуйста, по-русски невозможно, потому что это наш проект. Давай поженимся. По-таджикски всё это. Алейкум ассалам ва рахматуллоh.
У нас проект есть. Проект "Давай поженимся". Мы не можем его по-русски все объяснить вам, потому что здесь участвуют все таджики, узбеки, киргизы, но кто знает наш язык. Здесь, люди женятся, и девушки замужем выходят в нашем проекте. Это 10-й проект, который был сегодня, мы вкладывали. Они отправляют свои данные, свои фотографии на мой номер, на WhatsApp, и я им у нас есть группа, короче, там так. Дальше не могу вам объяснить ничего, извини. Бародарони азиз, духтаро ҳозир IC болоҳанд. Ҳозирашта IC болоҳанд. 27, 26, 25, 24 нестай. IC боло ҳастай ҳозир. Ано иншоалло ки ма боварӣ дорам ки духтарои дигаам муроҷиат мекунанд. Худо хоҳад. 27-сола як духтараки дигаам буд. Як духтараки дигаам 27-сола буд. Ана ҳамин рӯз пайдо шуд. Ёдиш намегирӣ? Гул Камилов. Ҳоҷӣ худута бигӯ. Худата ҳоҷӣ худои хута бигӯ. Бародарҷон, фаромӯш накунед ки ҳами Луда Давлатова. Мо ҳеҷ маҳал худои ҳамсояро намегем. Худои якау ягон аст, ҳар кас худои худшо мегӯяд. Ана кадоме ки ягон илтимос ҳамин коре кунем ки асаби маро вайрон накунед. Занакҳо ягон гапи сахтон мегӯм, хафа мешавед. Агар шумо моро насиҳатгар бошед, беҳтараш ки эфири мо бибироед, худои худтона бигӯед, бишинед дар болои ҷойи намоз, намозтона хонед. Худтон 24 соат дар ютуб мешинед, ранги ҳам компютерро ғайбат мекунед, бо моро насиҳат мекунед. Худованд нигаҳбонтон бошад ҳамаатонро. Бародарони азиз, 8 минути дига мондагиаст, 60 лайкай. Хафа нашед, эфирам мекушам, дӯстони азиз. Ана 8 минут пас. Агар 100 шава, давомаш метавонем. 100 нашава, худо нигаҳбонтон бошад. Эфирам мекушам, бародаро. Дӯстони азиз, дар бораи проект гуфтем, гап задем ки проекти мо, дар ин проект танҳо WhatsApp роли асосӣ бозӣ мекунад, ки дар WhatsApp ҳам гурӯҳи занако ҳастад ва ҳам группаи мардако. Мо як группа ҷамъ кардагем, мардако, як группа занако ҳастанд. Мардакоро суратҳошонро мегирем, номерои телефоншонро мегирем, дар бораашон ягон маълумот мегирем, мепартоем. Чӣ мекунем? Духтарако мебинанд, духтароам группа доранд. Мебинанд, кадоме маъқул кунад, мегӯяд ки ака ҳамун одама бигӯ мада бинависа. Ҳамин рӯз ҳам хелшид. Иншоалло насиб дар ҳамин Екатеринбург тӯй мешавад. Як чандта уже ҳам хел шидистаед, да, тӯй шидиста, маърака шидиста. Хай моро рости гап бисёр мегӯянд, мо фақат рад мекунем. Бисёрша рад мекунем. Кадомеша ки намешиносем, ҳамон қа мегӯяд ки мақсад мием, вай мекунем, бехудат намеша. Мо фақат рад мекунем, ки мо надорем интари имконият, интари вақте надорем, ки мо дар тӯи касе иштирок кунем. 7 минути дига мондай, қариб 29 дига лайк. Ва алайкум ассалом. Ана дӯстони азиз, ба ҳамин хотир шумоам хафа нашед, вақте ки умедҷон бахшиш ҷавоб дода натонистам. Вақте ки аз тарафи шумо дастгирӣ набошад, эфири мо кардам, бо шумо ҳамсӯҳбат шидам, ҳеҷ фоидае надорад. Ана кӯшиши ғайрати мо барои шумо аст. Кадоме ки мақсад дар эфир иштирок накард, кӯшиш кунед ки дар эфирро иштирок кунед. Дар WhatsApp-и мо нависед. Дар WhatsApp мо доим кор мекунад. аз бисёр вақтҳо мақсад мо кӯшиш мекунем ки ҷавоб диҳем ва бисёр одамо чӣ хеле ки шумо дидесен, бисёр одамо ҷавоб додагӣ нестем. Барои ине ки мо як вақти муайян дорем. Ана хеле хуб мешавад, дӯстони азиз, ки қарсак аз ду тараф шавад. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Мо кӯшиш мекунем ки духтарон пайдо кунем, пешкаши шумо кунем. Кӯшиш мекунем ки бачаҳои хуб, бачаҳои нағз биёвем, историёшонро мо ба пуррагӣ, баъзеша психологически мо мақсад гап мезанем, меҷиқем, ҳар вайш мекунем, мазоқш мекунем, вайш мекунем, ҳама хел ҳар хел вайш мекунем, ки ҳамин бача соқ саломат ҳаста. Як хелаш мегӯяд ки 2-3 бор мегӯяш ки сурата роӣ кӯ ё такрор навис дар бораи худ роӣ кӯ, мегӯяд акаи проекти Амалисахона дар ганда буда. Гуфтам завлакилид мекунам мира. Як хел одам беҳад асабаш хароб шидагиае, ки вай зан битиш натиш барои вай ягай. Вай ҳадаш ягай. Вай хеле зиндагиро дидагӣ нест, ба қадри зиндагӣ намерасад. Одаме ки
ба сабр боша, одаме ки мустаҳкам боша, одаме ки тайёр боша барои занг гирифтан. 100 бор бугӯиш сурат роӣ ки 100 бор сурат роӣ мекунад, 100 бор бугӯиша, 100 бор гапта мегирад. Ба ҳамин хотир моам ки қади кӯча наомадем дӯстони азиз, моам шукронаи Худо ки мақсад маълумоти олӣ дорем ва хеле психология ва педагогикаро насх хондагем ва медонем ки қатъи одамҳо чӣ хеле ҳамсӯҳбат шавем, чӣ хеле гап занем, чӣ хеле фаҳмем ва маълумоти пурраро чӣ хел гирем. Баъзе одам зан дорад, ба ҷо мекунад ки мақсад зан надорам, камтар мегзара уже автоматически мебирояд худаш ки мақсад ака бахшиш, ман хато кардам, ҳаминҷа нанавистам ки зан дорам. Барои ҳамин қадр дӯстони азиз 83 шид, 5 минути дига мондай. Агар 17 лайки дига иншоалло насиб 17 лайк шава, мо каме боз сабр мекунем, бо шумо ҳамсӯҳбат мешем, чақчақ мекунем иншоалло. Мехонам ҳамаи нависондагиётонро иншоалло ки мехонам, ё ки айсари нав менависем, ман якта ба якта мехонам дӯстони азиз. Проекти мо даҳумаш хеле дер баромад, не ки мо сабр кардем, тоқат кардем ки моро ҳамин канали 24, канали Россия мардумда нишон бида ки давай поженимся, ҳамин дар тоҷико ҳаст, дар ҳамин байни тоҷико ҳастай, ҳамин корро мақсад ҳамин одам кардестай. Барои духтарои мо вообще-то аҳамият наметиҳанд. Шар медоранд, изо мекашанд ки хичона мақсад пешкаши дигарро кунанд ё ки хичона беқадр кунанд. Ин беқадрӣ нест. Ман 10 бор мегӯям шуморо ки апа, хоҳар, мисол модарони азиз, аз бекорагардӣ гуфти гапо, аз беҳудагардӣ ҳаёти худтона 1 хел 7 сол, 10 сола дар ҳамин Россия гаштесем. Ҳаёти худтона беҳуда. Ёе ки мисол ҳамун бачаҳо бисёр чизо нақл мекунанд ки мо дар ҳақиқат дидем ки ба дигар миллатҳо мисол вай мекунанд. Ҳо тоҷикои мо бисёртар ба дигар миллатҳо вай мекунанд ки миллати мо якташ агар дастша қапид, мисол якташ қатиш 1 соат гашт, мегӯянд ки вай чӣ корш кард. Ана миллати бегона хабар намерасонанд. Барои ҳамин қадр мо ҳамин проектро амонат кардем, мо ба ягон кас ягон хабарро намерасонем. Иншоалло насиб кӯшиш мекунем, Худо хоҳад савоб бигирем. Дар роҳи рост ҳамин мардума мақсад пешниҳод мекунем. Ҳастанд бародароне ки дар ҳақиқат зангир ҳастанд, апаву хоҳаро ҳастанд ки дар ҳақиқат шавҳар карданӣ ҳастанд. Ба ҳамин моне ба Худо боварӣ доранд, проекти моро мебинанд, муроҷиат мекунанд. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо ҳам ҳаракат мекунем. Иншоалло насиб дар WhatsApp кӯшиш мекунем ки ҳамада ҷавоб диҳем. Бисёр одамонро дар группа давайт мекунем. Худо хоҳад проекта қисми 11ша кӯшиш мекунем ки боз нағзтар, хубтар бирорем ки ҳамин мардум ба ҳамаи гуфти гапо дили ҷигар бовар кунанд. Худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. Охирона минути мо рафта истодааст. Хеле ман хеле хурсанд шудам ки имрӯз шумо бо мо ҳастед. Зани урус ҳам ҳастед, тоҷик ҳам ҳастед, қирғиз ҳастед, узбак ҳастед. Узбекон айса мегӯянд пожалуйста, илтимос доранд ки ҳаминро ба забони русӣ ку ози лав мезанам, хеб меборад, духтари узбак, қирғиз меборад. Тоҷикои мо бошад хичона қафо мекашанд. Баъд як қирғиз, узбака тоҷикро баъд мегӯяд ки тоҷикотон мурда буданд ки шумо мисол дигар миллата гирифтед. Барои ҳамин духтаро аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бачаҳои худмонро ай даст натиҳед. Группа ҳеҷ ном надорад. Группа 982 69 5 982 69 5 номери телефони ман. Касе ки намедона 982 69 5 Худо нигаҳбонтон бошад. Чӣ хеле ки мо гуфтем дӯстони азиз ки ним соат вақт дорем. Ним соати мо агар 100 лайк гира, иншоалло ки мо қатъи шумо ҳамсӯҳбат мешем. Аз ҳисоби кам будани лайкҳо мо эфир қатъ мегардонем. Саломат бошед. Саломат шудам ки дӯстони азиз шумо бо мо ҳастед. Акаҷон фақат қонунӣ. Ина бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ина биё дӯстони азиз ба қонунӣ гап занем. Ягон кас иҷо намерам ман эфира киштанӣ рости гап хаяка кори шахсиям дорем дӯстони азиз. Бародарони азиз, хоҳарон, апо, ҳама каса хуш омадед.
марҳамат саволотон бошад нависед, ман мехонам. Салом алейкум ака, дар Тоҷикистон будагиҳо ба шумо чӣ хел муроҷиат мекунанд? Ба ҳисоби WhatsApp, имо мақсад муроҷиат мекунанд. Комментария дар менависанд, мо номеромонро мефиристонем шумо. Ва алейкум ва салом, Мирмат, хуш омадед. Дӯстони азиз, тамоми одамо дар куҷое ки бошанд муроҷиат кунанд. Дар Тоҷикистон ҳам ҳастай, дар худи Хуҷанд ҳастай, як бачаи ҳамин 20 сола, 21 сола ҳастай, Зангирай. Зангир аст, марҳамат, кадоме ки духтари хона, духтари хуб дора, марҳамат муроҷиат кунанд. Иншоалло ки бачаи меҳнатӣ ҳастай. Ана дар шаҳри Екатеринбург ҳастай, дар Москва ҳастай. Фақат одами дар корае ки бефанду фреб, дуруя набоша, мақсад зандор набоша, пинҳон накуна. Мақсад байда нико бошад. Бародари азиз, ира фаромӯш накунед ки ана одамое ки мода муроҷиат мекунанд, ягонташ беэмон нестанд, ягонташ ай осмони ҳафтум ғалтидагӣ нестанд. Ҳама и қонуне ки шумо мегӯед, вақте ки мо таваллуд мешем, дар ҳамин қонунем, бародаро, ира фаромӯш накунед. Баъзеатон мақсад гапҳои хато бисёр мезанед ки ана имрӯз як модарам хеле гапҳои мисол хато ба мо бисёр зад. Не понимаю язык. I am drag. Если не понимаешь, ничего не могу помочь. Потому что здесь у нас по-таджикски проект. Извиняюсь, пожалуйста. Может, другой проект мы будем делать в русский язык, что и всем понятно было. Дӯстони азиз, ира фаромӯш накунед ки вақте ки шумо таваллуд мешавед, 3 рӯз мешавад, ё ки 3 рӯз ба фикрам, ё ки ҳамун рӯзам. Зинда бошед. Ана дар гӯштон азон метиҳанд. Вақте ки дар гӯштон азон доданд, вақте ки калимаи шаҳодата мисол гуфтанд, азона доданд, мақсад шумо ба ақл шиден, ба фаросат шиден, ай рӯи қонуни худаш, қонуни ислом ягон кас рад накарда, никора ягон кас набаста. Ва алейкум ассалом, шукронаи худо. Неки фаромӯш накунем ки нико, мо ба кала намегирем никоҳи шуморо, мо ба кала намегирем рафтори шуморо. Мо ду каса шинос мекунем, мақсад итона ба итон, мақсад як кас қабул мекунад, духтаро хуш мекунанд. Ҳоҷи тинҷи коросо, шукронаи худо, бародарҷон Мирмат. Якам қаб саломат бош. Лайка фаромӯш накунед. Бародарони азиз, фаромӯш накунед ки аҳди нико. Мо чӣ кор мекунем? Мо дар WhatsApp духтара қади бача, вақте духтар интихоб кард, номерои духтара бачаро метиҳем, ҳамон одамеро ки духтар интихобаш мекунад. Фақат байни ҳар душон гап мешавад. Чун медуранд, ишон ба ишон ба ҳисоби WhatsApp гап мезананд, видеовизов мекунанд, маслиҳат мекунанд ва иш далши кори худшонай. Албатта муъмину муслимон ки бошанд, вақте ки муроҷиат мекунанд ба мо, аввал сар мекунанд: ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, акаҷонам, хеле мо аз барои Аллоҳ Зангир ҳастем. Бисёраш ҳамин гапа мегӯянд. Вақте ки одам дар забонаш номи Аллоҳ ҳаст, ва ҳеҷ маҳал бенико зиндагӣ намекунад. Раҳмат барои лайкотон, лайкшабака бошед. Саломат бош, 150 Тюмень, зинда бош. Душанбе сколько стоит? Душанбе сейчас бесплатно, всё закрыто, граница. Не, ман сарма вайрон намекунам, шукронаи худо не. Просто ман як фаҳмондам. Бахшиши зиёд. Касе зангире WhatsApp мода муроҷиат кунад, иншоалло ки мо бохабар ҳастем, хабардор мешавем, хабартон мекунем. Ана бисёр одамо охир саволое метиҳанд ки одами чӣ хел бигӯм мефаҳмидагӣ ин савола наметиҳад. Ки нами шумо маро бигӯед, дар ҳақиқат хай зани урус мегӯям, 90% зани урус мегирад, мебарад никоҳш мекунад. Никоҳ кардан ҳами 10-15 минут, 5 минут, 10 минут мекашад. Тамом. Ягон ҷои мушкилӣ надорад никоҳ кардан. Марҳамат, Мирмат, саволта те бародарҷон. Салом бародар, ман Зангир ҳастам. Табрик мекунем ҷонибек. Худоан бахти сафедат диҳад. Касе ки зангир аст, касе ки шавҳар карданияй, номерҳои WhatsApp-и мо дар ҳамин канал ҳаст. Дуруен дар ҳамон номерҳо партоен. Номерҳои WhatsApp ма дар ҳамин канал ҳастай. Дуруен дар ҳамон видеои дигарро тамошо кунем, меёвем.
ҳоҷӣ аҳамият натешон. Не, аҳамият не фаҳмондан дар кор, худ гуфтан дар кор. Дар ҳақиқат мақсад и проекта ман баровардагим, касе ки зангире ман беақл нестам. Ман албатта ӯро мегӯм, ки амонат, суханҳои мо амонат, суханҳои духтар амонат, суханҳое ки мо ба шумо мегӯем амонат. Ҳеҷ маҳал шумо гапҳои духтарро дар мо нагӯен, гапҳои моро дар духтар нагӯен. Шумо мардаке, мо мардак бори қадди шумо гап мезанем. Шояд ки мо ягон гапи мардакӣ бизанем, шумо пеши занак мақсад кашидан хуб неста. Билет Таҷикистон нету, братҷон, душанбе. Салом, бародар. Ман нав дуромадам. Чӣ хел барнома ҳаст, бародар? Иншоалло каме сабр кунӣ, ҳамаша мефаҳмӣ. Илтимос, нашод граница дар ҳамин барнома савол натиҳем, бародарҷон. Ягон гап хабар неста нашод граница. Ин ҳамин хидида ҳамин рӯзи буротан ашқ музик як арӯсот мекоҳем, зиқ нашаванд. Лайк абза. Дӯстам, ман зангирам. Чё кунам? Гуфтестам ку номерҳои маро биёвен дар WhatsApp рӯӣ кунем. Иншоалло мо хабартон мекунем. Духтур намоз хон бошад, ман мехоҳам, илтимос танҳорост мехоҳам. Бахшиши соҳибназар дурусттар навист. Бахшиш беҳтарин проект. Як бор дроен бинен, ҳамаш росту, ҳамаш рӯи китоб аст. Саломат бош. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Бародар, барномаи зангирӣ бардор. Апа оиши хуш омадем, хуш омадем. Ашк маем Туркира медонӣ? Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Касе тӯй дора, маро хабар кунед. Майли, гап неста. Иҷа медои зан мегирӣ? Ҳо, иҷа дур омадӣ, тез зан мегирӣ. Агар духтар бошӣ, тез шуд метем. Инамҷа ҳама зангирӣ шукна. Ягон кас бошад, марҳамат, номероша нависа. Ана дӯстони азиз, дар кадом шаҳре бошем фарқ надорад. Саломат бош, меҳрумат, худо нигаҳбонтон боша. Ана мефаҳмонам, касе ки набудаст дар ҳамин проект мефаҳмонамтон. Касе зангирай, номерҳои мара дар дигар барномаҳо ҳастай. Дурои номерҳои мара гирен, дар WhatsApp нависен. Суратон, як суратонро рӯӣ кунем, ташда нависен, дар поён маълумоти дар бораи худтон. Натоне нависта, ман рӯитон мекунам. Саломат бошед, ман ҳозир зангир нестам. Саломат бош, акаҷон, хеле пурсабиен. Мо ай кор омадагиам, монда шудагиам. Салом, ака, баъд ба убача зан накунад чӣ мешавад? Агар Шаҳноза Кобирова, агар падар модарат, ки мақсад занат бита, ӯ одаме ки занкун набоша, агар падар модараш ки занаш бита, вай зан намекуна. Ира фуромӯш накунед. Агар падар модараш занаш бита, ӯ занкун набоша, зан намекуна. Ира фуромӯш накунед. Яка ягон зани 19-сола 20 ёбӣ мегирам. Иншоалло насиб. Чанд духтарай шукун ҳастай? Бисёр шудагианд. Не, Орзуҷон номероша нависондай. Ман як зан дорум, мехоҳам бо як зан гирам. Маладес. Як таидга не, ду таидга бигӣ. Ман зангирам. Ура! Саломат бош. Ягон арӯси намозхон боша, ба зан намегирам. Агар намозхон набоша, намегирӣ? Зани дуюм бигирӣ мешавад ё не? Мешавад, агар қувват дошта бошӣ, дили гурда дошта бошӣ, хона отдельно ҷои зиндагӣ дошта бошӣ, мешавад. Бародарони азиз, фуромӯш накунед, ки як чизи дигарро ман қайд мекунам. Ва алейкум ассалом. Агар худат намозхон бошӣ, ҳамун духтар айта ибрат мегира, намоз мехона. Агар худат намозхон бошӣ, агар худат рафторот хуб боша, агар худат забонот беҳтарин боша, гуфторот, ҳамун занак айти ёд мегира, сарша дар замин мечика. Агар урус боша, ман ина такрор мекунам, такрор ба такрор, ки агар бегона боша, еврей боша, мусулмон мешавад рафтори шумо. Ту ду зан дорӣ, бояд зан ягон шукун нестад, хта. Ду зан дорӣ, бояд таидга мегирӣ? Ман дута дорум, ягон хоҳари исломӣ бошад, сеюмша мегирам. Худованд қувватон тия. И ҳама ду зана, се зана, чорзанаро бало мезана. Салом алейкум, братан. Намеёвам да дигар зан, ай ҳисоби ду занаго, се занаро.
Может, подробнее объяснить? Салам алейкум, брат. Что за женщина? Может, подробно объяснить? Подробно не забудьте, что мы будем все объяснить, подробно рассказать о женщине только на WhatsApp. Здесь мы не можем каждой женщине вам подробно рассказать про них. Брат, зани тоҷик дорум, зани узбек гирифтаниям. Ҳастай, мешава иншолло. Ягон чанд худам боша мегирам зан. Наш номер в другие этот проекты, другие наши видео есть. Можете найти там, отправить. Салам алейкум. Мы все подробно насчет девушки вам расскажем. Салом, худо раҳмат кунам. Якта ёфтем те акаҷон. Иншолло насиб. Ака ман зангирам ягон духтари соз боша равон мекунам. Сурат ма худам намозхонам. Иншолло. Дахмон дуо ка ҳамун намозта хондам бигӣ худоро зора кун. Иншолло ки роиш мекунам. Ба мо туда роиш мекунем. Ака ман зани дуюм ҳастам. Неким шум бисёр инсони хуб. Ранги ма будай. Ака як чира бугум бародарони зангири сидқан чида боша ба хотири Аллоҳ бигиранд. Духтарои мардума фанда фиреб накунанд. Обидов, фаромӯш накунед. Иҷа як бор дига манро такрор мехонам, ба саволаш ҷавоб медиҳам. Ака як чира бугум ки бародароне ки зангиранд сидқан ҷиддӣ бошанд, ба хотири Аллоҳ бигиранд. Духтарои мардума фанд фиреб накунанд. Ниятшон истифода бурда бошанд, ғам натиҳанд духтароро. Бародарҷон, худат рост мегӣ, не ки иҷа айсоби занакҳо мешавад. Мегӯянд какой привет, такой ответ. Фаромӯш накунед, зане ки падару модарат метиҳад, ай ӯ ҷудо мешавад. Ба кадом хотир? Ба хотири рафтори бадаш, ба хотири гап нагирифтанаш, ба хотири ҳурмати эҳтиром накарданаш. Духтара ки қадди кӯча меёрӣ, пота мелеса, пои падару модарта мелеса. Кӯдакотона ҳурмати эҳтиром мекунанд. Нек барои чӣ ки меҳнат кардӣ, зан гирифтаи падару модарат занат додай, ҳурмати эҳтиром намекунанд. Ай ӯ ҷудо мешавад ку? Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки и ҳамаш дар иҷа наистагиай. Ҳама и гапай. Гап доди ака, саломат бош. Бисёр дурӯғ мегӯям. Ака бо занҳоям ҳаст. Ака бе занҳоям ҳаст. Зан агар оташ намешуд, хом мемондем мо. Ака мехоҳам ягон зани хуб гирам. Беҳтарин. Ман ҳам ранги худат акаҷон мехоҳам як тайга гирам. Зани хуб. Якташ корданиём. Алҳамдулилло. 4таш кардам. Хай худованд қувватет диҳад. Ранги худам дай бародарҷон Шоҳин. Ба мо намераса ака. Ранги худам дай. Я сола 18 дорам. Бо и ҳам 4 зан бидай ку. Ҳо, ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Барнома дар Россия нест, барнома дар тамоми рӯи ҷаҳон аст. Дар тарафҳои Россия нестай гирем, ҳастанд, ҳамаш дар Россия мегӯем. Баъд ёвон мада ёвен безанам, саломат бошен. Абдуллоҳ меёвем. Зандоро наёвен. Ман зан надорам ягонта. Саломат бошен. Шумо ҳозир дар куҷо гап задестем? Мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. Дар YouTube гап задестем. Мада зани дипломдор дар кор акаҷон небоша. Гап нестай, ҳамин ҷа якта ҳастай. Неки ба фикрам худат бояд амтариб умни бошӣ, диплом дошта бошӣ, ки вайтра бигира. Хеле саводи зуре ки чанд каса пешниҳодиш кардем, ҳамин гап мезана. Як забони тоҷике ба забони русӣ гап мезана, роҳат мекунӣ. Ҳамара гуфтаен дигаро намерасидам, бестони дутай. Бале. Салом, брат, дар Москва мешавад зангирӣ? Чизе ки дар худованд дар тақдират наистай, ҳамуро мегирӣ бародарҷон. 2 тай, 3 тай, 4 тай, 5 тай. Худо додаят гирифтам бигӣ. Иҷада чӣ гапай нафаҳмидам. Акай Ҷамшед куҷодай биё. Акай Ҷамшеда хов будай. Салом алейкум бародар азизам, ягон духтари ятим ҳастай? Ман зангирам, зани фарзанд надорам. Саломат бош. Духтари ятим ҳастай? Қалингаш қиматай бародарҷон. Ака саломат бош. Салом брат. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, ман дар Питер, ман сидқан зангирам, дар срочно ёфтете. Майли номрои мада навис, ёфта тимта дар Питер бошӣ. Ака, ман зан дар корай, ай 35 сола боло боша, номерои метиҳам дар кор боша, усудовият садай. Гап нест бародарҷон. Дар WhatsApp ман нависен. Лайка фаромӯш накунед. Акаҷон, ман аз барои Аллоҳ
мехоҳам як зани хуб гирам. Саломат бошед. Дар WhatsApp мо нависед. Ман 2 моҳ зиндагӣ кардагиам. Қатъи зан якум мегум як зани соз гирам. Якум зан қа ҷиддӣ доштагӣ? Ака фаҳмо рост не ки ба ҳар ҳол ҷиддӣ бошам. Бале, мо бародарҷон фаромӯш накунем, мо ҳама тарафа ӯ домодорам хел мепурсем, мегемшон, мефаҳмемшон, баъд номрои духтароро метиҳемшон. Гарани фан хӯрдагием, як хеле номардчам ҳаста. Мақсад аз ҳисоби дигаро гап мезананд, ҳатто мо видеовизов мекунем, намебардорам баъзеш. Мақсад мо одама бибинем ки худаш зангирай, вай худаш гап мезанад, суратҳои ким киро роӣ мекунад, ким ки дига зангирай, вай ай тани вай гап задеста. И хеле номардчам дидем, и хеле номардчам дидем охе. Духтара номерро додам. Духтар як гапҳое гуфтагӣ, аги духтари изо каштагӣ гуфтагӣ ҳари ҳайвонот фақат дар ҳамин интернет мешинанд. И хел фикр намекунад ки дар байни ҳамиқа одам як касай. Ҳамад ба падари ҳаму бачада раҳмат. Ягон духтар дар тарафи Россия нестай мо дагирем. Ҳамаш дар Россиянд. Ягон духтари гражданини Россия нестай мо ҳам бигирем. Боша мешавад. Ҳаст ягон духтари дипломдор умри? Ҳастай. Салому алейкум. Ака, ман як орӯз дошта бо шавҳар биромад, аммо он ишқ дар дилам дур нашуд ва дигар ягон духтар маъқул нашида гирам. Абу Эргаш. Саломат бош бародарҷон. Худованд назди Худованд дуо кун, иншоалло дафт мешавад. Сарзамин ҳама як класс мемонед. Хайр кани як класс монед. 147 нафарен, 139 лайк дорем. Бобо, ман оли якум зан нагирифтам, мардум чорзанӣ гирифтам. Ман дар гӯши фил хоҳам. Али Иброҳим, хай Худованд дар насиби ту ҳамон гӯши фила офаридааст. Номрои наи бародарам зангир бидай. Ман басавод. Абдуллоҳ, саломат бош. Акай Ҷамшед куҷо биё? Фарёдиш кунем ки куҷо дай? Ман занои якума ҳурмат мекунам, дуюмаш мемонанд. Ман 4 диплом дорам, красный. Саломат бош, Абдуллоҳ. Ассалому алейкум бародар. Ай басаводӣ баъд та чорта гирифтаи? Мо бесавододам ята басай. Биги лайка. Раҳмат барои лайкотон. Ҳама иҷа зарубежни бидай. Бесора бедиплом ки мегира? Не ҳама диплом. Саломат бошед. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Овозатон хаста набошад. Раҳмат бародарҷон, худо нигаҳбон бошад. Али Зокиров. Куҷое ки Теренбург? Дар марказ, дар центр. Дар иҷа чӣ гапай ай акаҷон? Дар иҷа ҷойи зангирӣ, шавҳаркунӣ. Салом, номерота кане навис. Номерои ма дар дигар номерҳо ҳастанд. Дар дигар видеоҳо ҳастанд. Зан бесумай, бале, не ки рахпулиш қиматай. Не, акаҷон ҳами и зангирӣ хона надорам ба чӣ хеле мешавад? Охир баъзе бародарҷон 90 сол мешавад, падар модаромон баъзеш дар Тоҷикистон то ҳозира ҳиҷора мешинанд. Дар ҳамин Россия 90% мон ҳиҷораем. Зиндагимо рафтестай ку? Инам хеле мегири ранги. 20 сола, 25 сола одамо дар квартира зиндагӣ карданд. Ягон кас намардай. Шаҳртӯстав. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Умедҷон Саид садқа рафтаистай. Фикри шумо хушомадӣ. Айка задум телпаш парид. Лайка задай телпаш парид. Зангир. Дӯстам обод бошен. Саломат бош. Рост ака. Ака дар иҷа чӣ гапай? Дар иҷа вақти зангирӣ омадагиай. Хушомадед ҳама каса. Канали фикри шумо. Карим гӯш дорум. Сурат агар роӣ накунем намешавад? Духтаро сураташонро роӣ карданда шарм медоранд. Раҷабзода. Мешавад. Касе духтарай тамоман сурат роӣ накунад. Мо дар корам нестай. Ана сурати духтаро. Танҳо сурати бачаҳо дар корай тамом. Ягон духтара мо сурат намепурсем. Фақат дар боратон мақсад метавонед нависен. Даже номтонам наген. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Я и планета Земля ба чӣ буд? Бе як ключиш битем. Бубинанаш. Ман хона дорам акаҷон, калити хона падарка мекунам. Соли нав омадисай. Сюрприз акун ака. Майли гап неста. Калити хонаро мара метӣ? Ва ман хона ма ки рафтам? Бад бахт
ҳамон марде ки ба сари зани худ даст мебардорад. Бародарҷон могиён ин гапам метавонӣ ки нагӯй. Лайк задум Талипакш Фарид саломат бош. Бадбахт ҳамон марде не бадбахт нест. Бадбахт ҳамон марде ҳастае ки мақсад ба сари модараш даст мебардорад. Не ки ба сари зана даст бардоштан ягон ҷои чӣ надорад. Вақте занак хато кард як бор ду бор гуфтӣ нашид як шапалокаш мезанӣ мегӣ ислоҳ шавад. Ҳеҷ гап надорад бародарҷон. Саломат бош, лайка фаромӯш накунед. Акаҷон, ман ҳам як бор хонавайрон шудам, моҳи зиндагӣ кардам, аммо ӯ баромада рафт. Бародарҷон, ҳеҷ гап не. Мо 3 рӯз зиндагӣ кардем, не ки ягон каса накаштам, намардаем. Худо битиҳад бо айсарна иншоалло бо зиндагӣ наму соҳиби 3-4 фарзанд, 5-6-7 фарзандем, ҳеҷ гап надорад. Молодец, рост мегӯӣ, бетамизош бисёра издивоатсия мекунанд. Ака неста ягон духтари гражданин Россия, мо ҳам бигирем, ай худом хондагиам донишгоҳи техника Тоҷикистон. Шид хабарат мекунам. Ака куҷои ки Термурдаи? Да центр, марказ, да плоша, да абача ай куҷои Шаҳртӯзи? Агар маро гуфтӣ савошин, ман Душанбе, ман Шаҳртӯз нестам. Не ҷудо нашудам. Мехоҳам ки дар Саха Якутия бигирим як зани дигар. Беҳтарин мешавад. Брат, номерои WhatsApp-ро 980 69 5 5. Салом ака, ман мехоҳам зан гирам. Зани номером монам зани тоҷик бошад. Номерота дар WhatsApp-и маро ика. Иҷа рӯй накӣ ки бо ҳамаям духтарота занг назанам. Айрони пеши бозор. Босавод. Ака неста ягон зани коргар. Безор шидем ай кора. Меҳроб, саломат бош. Худо нигаҳбон боша. Ака Ҷамшед дар Россия чӣ бало? Дар Россия чӣ бало? Ҳама класс монен пага зан мегирен. Агар беаҳамиятӣ кунед 10 сол депорт мекунандтон. Ном чиай брат? Ному Парвизай. То 28 боша, лекин Тоҷикистон боша, духтари падару модардор бо номер телефона. Ака ба мара як зан ёбед, иншоалло насиб. Бародар, ман ҳам ятим калон шудагиам, барои ҳамин духтари ятим кофтесам ки хушбахт карданишам. Як зан бошад, зани эмон. Иншоалло насиб шуд, хабар мекунем бародарҷон, дар комментария нависен. Ака бисёриҳо ҳам мардо мегиранд, лекин фиреб мекунанд. Ҳамин 5-50 як хел нестае. Ҳамун занак чӣ хеле ки рафтор кунанд, мардак ҳамун хел рафтор мекунанд. Баъзе одам тамоман зан гирифтанӣ нестае, маҷбур занаш метан. Ҳамун занак дили ҳамун мардак меёвад ки мардак ошиқш мешавад. Баъд чӣ кор мекунӣ? Ҳамин дил биё, қам бихӯ. Шаҳноза Кабирова. Ҳамин раст ки хитон мисол дили мардака ёфта наметунӣ, ҷои айби мардако нестае. Ҳамун марам дил агар занам наёвад, гуфти гапҳо дар кор нестае. Ҳамин мара ба худо қасам, ман занам дидагӣ набудам то тӯя. Ман рафтам дар таи чодар дидам. Модарам вибр карги буд. Яке дил ма ёфта, дилама гуфти гапҳо кирмо мехӯрад, ки пагаи рӯз дигар биёремш. Ҳоҷӣ нест ягон немис бигирем, ҳастае. Через Киргизистон рафтан мешавад. Одам бояд ҳамин занак бошад. Ҳамин беҳтарин бошад, ҳама тарафа бошад. Барои ҳам ки мардак дӯсташ медорад. Агар ягон лавло боша, намефорад, мардака намефорад. Меравад пеши як уруси дигар. Программа передача «Давай поженимся». Елена Кужелаева. Давай поженимся. Ака номерои WhatsApp бугу 980 65 5. ҳамон беҳтарин мард бахшиш ҳамон мард аст ки дар омадани ин мард зану фарзандаш интизор мешавад. Ҳамин занака чӣ қа бизанӣ, ҳамон қа дӯстат медорад бародарҷон. Бо ҳамон қа ждат мекунад ки биёй бояд тайгаш бизанӣ. Зиёдулло. Ака ман мерам да куҷоҳай ҳамун зан ман бигирам. Пеш ман биё подземни хода. Подземни пеши хода ҳамунҷо мешина, гитара мезана. Елена. Салом алейкум. Шумо ҳамин занзора бовар мекунеду мардора не лавз задаст занҳои дурӯғгӯ? Бале, рост мегӯфтам. Канал дорӣ чӣ? Салом акаҷон. Ягон гражданин нестае? Ҳастае? Салом ҳоҷӣ. Шерои Москва ҳастанд зан?
бале ҳастанд, шеҳрҳои Москва ҳастанд, занҳои Москва, занҳои як хел мегӯянд ку шерони бантикдор ҳастанд. Раика ака, ҳамин духтарҳо аз кӯҳанд? И дар куҷоҳанд? Дар пишти кӯи Қофанд. Чирғизистон рафта мешавад, ҳо рафта мешавад. Брат, ман Москва дар хона дорам, ягон духтари намозхон бошад, таваллуди 1995, безан ака. Саломат бош, гап нест акаҷон, ҳамун номерои мана ба WhatsApp данависин, ягон ташхид хабартон мекунам. Ягон духтари боимон нест? Не, ҳамаш беимонанд. Як кулуч парто, брат ҷон, саломат бош. Бародарон мебахшен, ами одам бояд як бор ай худаш фикр кунад, ай падар модар ами хонаву дари чун фикр кунад. Вақте ки шумо ба имон гуфтанед, значит дигарро беимон фикр мекунед. Ҳамин вақте ки шумо хутон инсонена, хутон мақсад, ма баъзе шумо да ҳайрон мешавам. Беимон гуфтан чиро мефаҳмед шумо? Ира фуромӯш накунед бародаро, ки пеши оне ки шумо бояд ин гапа бигӯед, ай хонаву дари хутон бохабар бошед, ай ховару апаи хутон бохабар бошед. Бахшиша ба имону беимон ихи гап гуфтани гап нестед, аммо ҳеҷ маҳал барои интихоб кардани зан ин фикра накунед. Намозхон бошад, китобхон бошад, қуръонхон бошад. Шумо чӣ хеле мардакем ки тари зан мекоҳед? Значит ай даст шумо ҳеҷ намеянд, шумо мардакам нестед, куҷо зан мегиред? Хафа нашем баъзе да? Ба худо қасам баъзе ҳамин саволҳоро метнед, саволҳоро менависед ку нодуруста. Охир шумо чӣ хеле мардакем? Шумо мардак бошед, зан ба худо қасам мегӯям ки воли ман напурсидам, чун акам зан намозхон ё ки сатрдор аст. Одам вақте ки зан гирифт, ҳамон аспе ки дар дасташ чи лаҷомаш, баъд метавонӣ чӣ қадр бикашиш. Ӯ чӣ кора, ӯ чӣ хеле, ӯ чӣ кор мекунад, намекунад, мақсад паси ӯш набош. Ҳамин мегӯям ку аст дар таи пои худат наланга. Ба худо қасам ин гаптон нодуруст аст. Барое ки ягон ба имон боша, ин маънои ӯро надорад ба имон боша. Ягон касиҷа беимон несташ шукронаи худо. Беимон намеяд мақсад қатъи мо ту баҳс суҳбат кунам. Меравад даруни савнада, ай сар то бегара, ай бега то саҳара дар онҷа мешина. Мо тура нигаҳ намекунам. Барое ки ӯ лака ай гӯшаву канори имону ислом биромай бирафта. Кадом тарафе мефурад, кашиданаш бигӣ бародарҷон, дар таи дасти худат чи? Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳамин илтимос, ҳамин гапҳои мисол бобогира монед ака, монаш беиста. Ин дуруст нест мақсад. Ин гапҳотон гапҳои мақсад ай рӯи ҷаҳонбинӣ, ай рӯи маданият, ман ай рӯи ислом нагуфтаистам. Ман ай рӯи ислом ягон савол дар ҷавоб дода надодаистам. Ман ай рӯи маданият ҷаҳонбинитон гуфтаистам, ки ҷаҳонбинӣ паст ихе мегӯяд. Акаҷон духтар ҳаст? Ҳаст. Ҳамин хел синни сол да туғри мегирад? Ҳо, туғри мегирад. Номерошо те ё ки номерома те зангам бизанам? Зангат зад, гап задӣ, баъд мегӯяд ки духтарак, мақсад ман хеле бачаи намозхону чиям, шумо мехонед? Агар нахонед, хай яке қатъи ман мехонед? Ҳамин камтарак ба лавзи хушрӯ гап зад, духтарак худаш то омадан так Қуръону аз ёд мекунад. Гап нодуруст ака ҳафт. Хафа наша. Охир не, гапи ту дуруст бародарҷон, ки ҳо ҳадиси пайғамбар аст, ки рафта дида вай. Охир не ки дар пеши маву ту, дар пеши маву ту нагуфтиянд. Тура гуфтагӣ, ман тура гуфтаистам ку, ман гуфтаистамтон ки ҳо дуруст. Ҳадис мегӯянд, ҳадиса нагуфтанд ки дар пеши мардум. Ҳадиса гуфтанд мерай мешинӣ, рӯпарӯ мешинӣ, дар барат як кас, ду кас мешинӣ, ҳамсуҳбат мешавӣ, мебинӣ, гап мезанӣ, курай, шалай, шурай. Не ки дар пеши мардум бихезӣ дар пеши 100 нафар бигӯӣ ки духтари баимон, беимон. Инҷа дар назар доранд ки мақсад, значит ҳамаи духтаро беимонанд, якта духтар, дута духтари баимон пайдо мешавад, мо вай мекунем. Пешкаши мардум мекунем. Не бародаро, шукронаи худо, ҳамаи духтарои мо баимонанд. Ҳамаи духтарои мо мақсад духтарои хубанд. Инро фуромӯш накунем. Ҳар нафаре ки мақсад аз гӯшаву канори ислом гап мезанад, фуромӯш накунед.
аввал бубин ҷои худ, баъд бимон пои худ. фаҳмидед? аввал бибин хонаву дари хита, зани фарзанди хеши табори хита бин чӣ хел ҳастанд, кӣ ҳастанд, чӣ хел рафтор мекунанд. Баъд духтари мардума бигӯ. Бин ки ҳамин атрофи худат эмон доранд. Агар эмон дошта бошанд, ба имон бошанд, китобхон, муъмину мусулмон бошанд, марҳамат ба дигарон. Зан гирифти гузашташа напурсен бародаро, никоҳ карда усунша бин даюс нашай. Ана гузашташа напурс. Беҳтарин Билолҷон, худованд боз илмта зиёдтар гардонад. Зана гирифти гузашташа напурсен бародаро, никоҳш ки кади дал шиша, яъне ояндата бин ки даюс нашай. Мақсад ноҳурматӣ байни якдигартон пайдо нашавад. Ҳичи гап нест бародарҷон, ҳама созай Исмат. Ассалому алайкум, зинда бошед. Ҳама садай оҷи, зинда бошед. Бахшиш агар ягон кас як мабуду задиват карда бошам, ягон мабуду ягон гапам сахт раста бошад, бахшиши зиёд узр. Ассалому алайкум, ҳоҷи зани урус ҳаст? Ҳама намудаш ҳастай. Девушка, ман 95 безанам, ту дада Россияи? Брат WhatsApp наис будам. Чӣ шуд? Ҳичи бародарҷон, ин ҳаминҷа 18 дорум, ина. Ҳаминҷа 18 дорум, ина. Бародаро ин қадар навистагиян. 18 дорум. Ана дигар видеоро бинед, иншоалло ки ҳастай. Чӣ хеле кунем бародарони азиз? Хичам ба фикрам 1 соат шид. I came in. Welcome. May I come in? ҳаҷ раҳо шуда шуд, ҳоҷи? Не бародарҷон, аз шаҳри Россия ҳам кас рафта наметавонад. Мардак он марде ки ба гузаштаи зан намепурсад. Ё ба гузаштааш, ё ба хешу табораш, ё ба авлодаш, ё духтари кӣ буд. И коруда кордор нашен. Бахшиш агар Хуршедҷон яки мабодо ягон каса хафа карда бошам, бахшиш. Саломат бош Билолҷон. Гапҳо тоғри ҳай, назорат дорем суханода. Саломат бошем бародарҷон. Худованд нигоҳбонтон боша. Мо айрӯи ҷаҳонбинӣ мегӯем, мо айрӯи маданият мафкураи худмон мегӯем. Гуфти гапҳо ҳамин рафтори худмон да мақсад. Мо ҳамин чизора мегӯем. Зинда бошен. Мо ҳамин гапа мегӯем. Мо мақсад дар ҳақиқат мо аз ислом шукронаи худо дур нестем. Бо хабарем не ки саволҳои илмӣ, саволҳои китобиро мо наметавонем ҷавоб дода. Ба саволҳои мақсад илмию чӣ мо кордор нестем, барое ки мо қадар илми динӣ надорем, ҷаҳондини бинӣ агар дошта бошем, динӣ надорем. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, метавонед ҳамин саволотонро пишти китобтон монед. Комментария нависта бошед, мешавад. Бале, мешавад. Ва алейкум ассалом, Қирғизистон, ассалом раҳматуллоҳ. Хайна ку гап занем бародаро, ки лайка намондай. Лайка биҷиқен ку. Ягон зангири хуб боша, марҳамат. Духтаракҳои хуб ҳастанд. Беҳад духтарои хуб ҳастанд. Фақат бародарон духтарои хуб, духтарои бо маданият, духтарои ба маърифат, духтарои хушрафтор. Раҳмат барои дизлайкат. Rain. Нози бародарҷон, Rain ту барои чӣ ту дизлайк монди ҷабё? Хуш бошед. Як гапта ёфтам. Ана may I come in. Саломат бош, ба фикрам забони англисиро соз медониву, не ки may I come. Ана гарени бидай бо худат бо забони англисӣ да. Мо бачаи хубем. Шумо да мо гап надорем. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. Мо ягонтаи шуморо ба чашми бад нигаҳ намекунем, дӯстони азиз. Шумо дар кадом бора суҳбат дорем? Rainbow, if you come just now, listen and you can see all of our video and you will be understand about it. Ман мухлиси худат бародари азиз, саломат бош. Лайк ҳамеша мемонам. Худованд аз шумо рӯз бошад. Yes, before I come to means before means welcome. I am very glad to see you.
бо сабр бош, ҳамаша мефаҳмем. Ман ҳамиҷа хоҳар гуфтани зана гирен чунин ман ҳамчун хохар гуфтани зана гирен чунон зиндагӣ кунед, ки худо аз ту розӣ бошад. Бале, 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 бале. Ҳала. Гражданин Эфе ҳаста ягонта Москва ё шава хабартон мекунем. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Девушка қати кин дар Екатеринбург. Let's greet brother. I will try to understand. Let's greet before brother. Okay, no problem. Салом алейкум бой ҳоҷи ва алейкум тенҷиба. Як домо медоди. Иншалло насиб дуогӯ ҳастем. Худо хоҳад ки буду дар центр ресторан Пушкин. Хуб акаҷон, саломат бош. Манам Қирғизистон дали таҷик. Манам Қирғизистон дали тоҷик. ҳазор раҳмат. Салом. Хато фаҳмидам. Ҳеҷ гап надора бародарҷон. Ҳоҷи ҳамин як лайк мона задум лайк ақаб. Гап нест. Раҳмат барои лайкотон. Ва пеш акаҷон, саломат бош. Қати оиламон акай Абдулло Раён. Салом ҳоҷиҷон. Ва алейкум ассалом. Салом аз Тоҷикистон духтара. Ва алейкум ассалом. Таго ҳамин дивчонка мада наметен. Дувчонка. Саломат бош. Дивчонка бачаи англичана намегира охе. Бачае ки англисӣ бидона ӯро намегира. Ягон бачае ки немисира бидона. Мара қатъи падару модарам теҷе. Ман зангир кани уелде. Мая ответ ё не. Ответи ё не рейн. Кадом даёт дизлайк муда. Ҳеҷ гап надора бародарҷон. Ҳеҷ маҳал якдигара гапҳои зиёд назанем. Гутен так. Саломат бош. Медонистае ко чида намехоне комментария. Наврӯзҷон хондестам ко. Чанд қосбет каса хондестам. Ба пеш. Барот бихон бахшиш хондестам бародарҷон. Рейн бей. Ман наву англисӣ нависеса хондестам. Чӣ хел тоҷикӣ шуморо намехонам? Rain boy, where are you from? Do you wanna get married too? Okay, no problem, brother. Ahmad. Бародар бихон бахшед. Девочка наздика. Бачаи камбағала намегиран бугу ҳоҷи. Бачаи камбағала якм мегиран. Ҳоҷиҷон дар ҳамин дуо кун талаб طالب علم انشالله تا خدا خواهد دعا میکنیم در حقتون برادران عزیز انشالله دعا هستیم. احمد no bro I am a student کانال مرا تویدی چه خیلی غلطید روزکی کانال میر تویده چه خیلی غلطیدی مو بکور میشیم با هر کجا میغلطیم русский язык говори надо Рамиль я тебе понимаю но что поделать. Если у вас вопрос будет, я обязательно разговариваю. Почему нет? Ходжи ма 4 диплом дорум. Девушка розӣ мешавад ё не? Абдулло, ҳамин 4 диплома да 4 диплома да хак хитон маслиҳат кунед. Салом ҳоҷи ба ҷигар Киргизистон рафта мешавад ба Тоҷикистон. Мешидаги салбат. Бобои ҳоҷи хуб. Шукронаи худо биги. Лайка задам. YouTube зинда бош. Саломат бош бародарҷон. Алиф фаҳмо акаҷон. Суратоша рӯи кун. Наистаги болом да нахондим. Сабр бахшиш. Ва як хелишин мақсад спам да меғалтам ва аим ҳисоб намебинемаш. Ма 5 та шид менависам намехонед. Далерҷона хондестам ко. Хай паноҳатон ба худо. Бахшиш девушка панот ба худо. Ix ҳаст англис гапса кахта гапсаси. Иқа ҳаст инглиси гапзан хато гапзеси. Наврӯз нафаҳмидам гапта. Ҳоҷӣ дар ҳаққи мо дуо кунед иншолло. Бародарони азиз бахшиш аз ҳаматон. Соҳиби гуфти гапҳо хона омад. Ман бояд комнатаи худам бигзарам. خیلی انشالله دعاگو هستیم که خداوند بخشنده مهربان همه شما را خوشبخت گردونه. دعاگو آن هستیم که خداوند در پشت و پناهش شما را نگهبان باشه. دعاگو آن هستیم که خداوند زبان شما را برا بگردونه. بی رحمت کنه. خدا نگهبان تا باشه. تا بازی دوستان عزیز رحمت برای لایکاتون. کسی لایک نمونده لایک بجقه. خدا نگهبان باشه. این خانه کاملت خواهرم ما قطعی بچه‌ها قید دارم در اون خانه با همین خاطر دوستان عزیز تا باز دید.